мардум диққат дар ҷои Парвина медонӣ ҳама чизша куртаҳоша аксия караги аксияи калон аз 1000 сомон ина нигоҳ кунӣ 700 сомон 700 чанд пул аз 1000 сомон 500 сомон курташ ана ина медонӣ чанд пул и аз 1000 сомон анами болопӯш 700 сомон шарфам дорад ҳа шарфам дорад ина бинӣ чӣ фасонаи тамошобино 700 сомон болопӯш бошад аз 1000 сомон 650 сомон бовар намекунӣ бозоро мебинӣ анаи модели боронакам тобистонаш омад инам нархуш 650 сомон 650 сомон бибин курташ чӣ хушрӯа дубай иқа фасонам қазе бидайту напа нархуш медонӣ чанд пул 650 сомон ҳами 650 ои 1000 сомон буд ку ина 650 сомон скидка кард ва чӣ хенас анаи куртаоша нигоҳ кунӣ ман ай курташа дидӣ 400 сомон ҳами 400 сомон 400 сомон духтараку спед кунен нигоҳ кунен чӣ арзон кардагиян ина двойка бо ҳастай 650 сомон беҳад хушрӯ 500 сомони 500 сомон ҳами двойка скидка ки шуд 500 сомон ана ин боша ина 500 сомон скидка ина хушрӯвай ана оли нигоҳ кунӣ ман иноша нишонтиём и боша медонӣ чанд 850 сомон ҳами креп 650 сомонай духтарако дидена 800 сомонай фатима лекин дар ин нуқтаи савдо 650 сомон шудагиай ана ина боша 650 сомон хушрӯи пӯшидагитон дига цветуша умуман ҳозир ҳами хес скидкаи калон ки мардум барои ки борош ҳозир мебиёд ин болое ки дошт ҳамаи ҳамина скидка сар додаги Парвина ира бинен ухи духтаро двойка чанд пул 600 сомон инам и двойкаяй бо духтаро чӣ мегӯ буру кушкатияя мана капшондорак Дубай аҷоиб хушрӯ ягон ҷода нести модел лекин дар Фарзона Фирӯзашов ина чӣ мегӯн ина и ипеки оригинал Амира Дубай Амира Дубай медони нархш чандай ай 1400 сомон скидка караги 1000 сомон ва ҳами ипеки оригинала Амираро хитон медонен тамошобино 1400 сум кам нест Парвинашоб да 1000 сомон шуда ина бинен чӣ хел зебандай шумо аз наздик бобинен ина бинен ин шарфоша намеги шарфоша намедонӣ чанд пул каран 200 сомон ҳами шарфои 300 сумара чӣ хенас ина ҳамиҷо мебинӣ ҳамаи ҳамино чӣ ина 120 ҳам ҳаст 130 ҳам ҳаст 140 то 200 ина нигоҳ кунӣ скидкаи калон гуфтум ки ҳозир скидка сахт рафсода марҳамат дер накунӣ мардум анаи куртаҳоя медонӣ чӣ анаи куртаҳоям қимат буданд ҳозир анаи куртаҳо нархошо 400 сомон шуд ҳами Глория 400 сомон шид ва духтарако ира бинен ино боша 500 сомон ира бинен тамошобино ино боша чӣ инам 500 сомон турецки оригинал 800 сомонҳо 500 400 сомон шудагиай духтарако Фатима 500 сомон ина бинен инам 500 сомон фатимаро хитон медоне нархи чандай лекин ҳозир 500 сомон шудагиай духтаро успед кунен тамом нашава ина бинен материалои шабнами Сурайё буда нархошон аз 1200 сомон 800 сомон шудаги ва ҳами шабнам 800 сомон шудагиай нархи ҳами материали фасон ҳами куҷое ки ҳами материалое ки қимат аст ку 50% скидка ана ин чанд пул шудаги ин мана 800 сомон ҳамаш кори дастиай духтарако нигоҳ кунен як борак аз наздик нишонтим ина духтарако туйдоро биёен бовар кунен нархҳои беҳтарин дар материалҳои Дубай ранг дорад бо ира светка дорад чанд ранг ина бине ина одамои туйдор нигоҳ кунӣ мана ина скидка дар бозор ҳозир қимат ина мо скидка караги Парвинашоб скидка караги чӣ хушра и чанд сумай Парвинашоб да ина 800 сомон ира духтаро ҳамаш кори дастиай бовар кунен ина материали 1500 800 сомон дар Парвинашоб ин бошад инам 800 сомон ина бине хушрӯ духтарако биёен аз наздик бобинен да чӣ хел фасонай ина минояна материалои шабнами Сурайёра бинен дига цветошам ҳаст ҳозир ҳама ҳамин намуда мекова
این پاپلینویا چند پول کاری 650 سومون 650 ка хушрувай این چند پول بود 1000 سومون 1000 سومان بود нигоҳ кунед 650 дигар рангошам аста Дигаранго мана ина духтаро қабучам ҳаст, бархтои оригиналам доранд мана марҳамат лавдоманиҳои фасон паплинакҳои дубай ина каседа дар корай ан биёед ҳамин ранги ман ина бинед чӣ хушрӯ бисёр ҳам зебанда апа аҷоиб мардум ина бинед аз 1500 сомон анаи материала медонед чанд пул кард 1000 сомон адолат ина нигоҳ ку кори дастия хушругира диден духтарако 1500 кам нестай лекин парвина шоб да 1000 сомон кардаган сафедчам аста ина арӯсакҳои хушрӯ тамоми намуди материалҳои дубай арзон шудагай арзон кардане аксия нигоҳ ку 650 гуфтӣ ай 1000 сомон дидена аз 1000 сом ира бинен духтарако ин чанд рангу ира бинен ишаишта хушрӯ ишаишта хушрӯ моделакҳои фасон мана марҳамат и цветчам хушрӯ будая бо и гулш дигар апа бо тамоман дигар ина би беҳад духтарако барои ид биёен харид кунен материалҳои фасони дубай беҳадам арзон шудагай дар парвина шоп наворда хушрӯ надида бошен нависен расмоша мепартоянд арзон кара ина бине ина хушрӯгиша диден нарх ку шок аҷоиб хушрӯ тамоми намудиш ина медони чанд пул кардан оригиналошай аргина ла чанд пул кардем 700 сомон и ҳамун 900 мефурӯшан ҳамуай 900 сомона ҳаст ку алманал духтаро 700 сомонай як бор биёен муқоиса кунен бо худтон бинен сифатша рангошам ҳамаш ҳастай цветоша бинен духтарако ина бин ҳози ина бине вай ҳамаи расветкоҳо ҳастай оригинало аҷоиб дар ҳақиқат тамошобиноч хеле медонен ҳози амбре мода шудагай чи шарфуш чи материалош марҳамат ина амбреҳои дубайст ки омадай и бархат нестай и ҳарир мақсудай я намуд хушрӯи материалаш сабука ки тобистона ҳамаи цветош ҳастай дар парвина шоп марҳамат нарх шок арзон кардагиам 500 сомон буд 350 сомон шудаг марҳамат 350 сомона ина марҳамат тамошобинени ази сюрприза дидена духтарако ина марҳамат тамошобино фасониша бинен мана и қарангои хушрӯ доштая апа инша мебри ҳуш шуд мерае инша мебри ваш ошиқ меши ина би чанд намуд буда ана материалорам 350 сомон ҳами 350 қайбоия хушрӯ апа ина атласи пек ита хушрӯ ҳами 350 я иқанас арзон иша бинен 400 сомона паплино ина тамошобино марҳамат парвина шоб да дархост кунен дарава как доставкатон кунай ё ки биён ипеко 350 сомон ина тамошобино ай наздик нишон тим бинен духтаро сифатишда гап нест ина духтарако пояфзолои фасони турецкиву дубайски дар кортон боша ҳатман парвина шоб биёен дар парвина шоб на танҳо материалу курта балки анам хе пояфзолои фасонам арзон шудагай нигоҳ кунен ина минора навор доштем 400 сом буда ҳозир чанд карде 270 сомон размер мондагӣ нест успед кунен тамом нашава ира бинен чихи хушрӯвай 270 сомон ма рақамошонам мемонум доставка доранд ина ину чанд сомон ё 300 сомон ай 500 сомон размер кам монда дубай тозаш якум сортуш 300 сомон инай болош ҳамаш кори дасте ҳам хе каблукуш удобняй духтарако марамат кам мондагай 300 сомон баданай хе шлёпкачои дубай размер кам мондагай дубай оригинало и пеш чанд сум буд ки ҷон ё 350 сомон 350 буд ҳозир 200 сомон шудагай ина марамат духтарако чанд моделиш ҳастай метавонен парвина шоб да муроҷиат кунен доставкатон кунанд ё ки биёен аз наздик бинен ваёшам домашникошам аста шлёпкошам аст баъд анаи норкара бинен охи духтаро ҳам хе хушрӯвай як дона мондагай ҳам қаудобни ина норка модели ваеш зури зуруш чанд сум гуфтӣ 300 сомон норкаи фасон 300 сомон 36 мондагай хулоса каседа дар кораи парвина шоб биёяд духтарако арӯсакҳои хушрӯ нигоҳ кунен ман шумода чӣ ёфтам духтарако занҳои азиз барои ид бинен ҳам дастархон ҳам салфеткаош ҳастай тоза бори туркӣ беҳад хушрӯвай бори эксклюзивай чанд сумаями
700 сомона ин ами набори хушрӯ. Ина диден духтарако салфет коша бинен чӣ қадр фасонакай марҳамат 700 сомон комплекти беҳад фасон. Баъд ин сачуқура бинен чӣ қадр хушрӯ шудаган. Ина ин набор 100 сомонай турецки оригиналай. Ана ин намудаш боша 300 сом буд 200 сомон кардагана. Баъд инчунин пижамаву ҳам хеле чизо ҳастай. Иёра бинен и 5 та 6 та дорад. Ира бинен 300 сомонай 5 тагай турецки оригинал. Марҳамат 800 сомон Туркия. Халатой дидена 2 тага ҳаст. 18 та полотенцаи турки духтарако 700 сомон оригиналан. Ина каседа дар кораи метавонен 500 сомаш ҳаста. дига моделошам аст. Каседа дар кораи рақамашон аст дар экран духтаро ҳамаи ибороро нишон дода намешава. боракошон ҳамаш гулчин карда овардагай арзонай. Бинависен расмошам мепартоян интихоб кунен. Занҳои азиз, барои ид акция идона рафтестай дар Парвина шоп. Ина барои духтаракотон метонен анамихе киртачои фасона харид кунен. Оригинал якум сорт бори брендай турецкия. Ино чанд сум будан? Ҳозир чанд сум шуд? 500 сомон буд, ҳозир 270 сомон шудагай. Дар ҳақиқат ҳам сифаташ фарқкунанда. Каседа дар кораи марҳамат биёен Парвина шоп. Омада наметонен духтарако рақамашон ҳаст дар рӯи экран. Нависен дарава как доставкатон мекунад. Ин қадар мондагай. Акция эълон кардаган. Размеро ино то чанд солара мешида боша хушучаян. Мана то 12 солара размер будай занҳои азиз. Ина бинен охи чӣ хушрӯи материалаш ҳамаи ҳами вишифкая. Ина бори оригинал 270 сомон. Рақамо ҳаст, марҳамат муроҷиат кунен.